абуруус мегира меораш, ҳамун абуруус мегира, ҳамун меҳмона меора. Ин меҳмон як одами ҳамтари бой пулдор будааст, мурда буда. Абуруус хонаш меора. Меора меҳмона хай намешноса ин меҳмона кияи мақсад чияю. Вақти меҳмон медроя хонаи абурууста дастархон партофтагӣ мега ягон меҳмон доштӣ, мега не ягон меҳмон надошту. Дастархон партофта не инҷа доимам ки дастархони мо доим кушода ҳамин меҳмонои меомагӣ механ мераванд. Баъд мега ака бахшишу худат чӣ кораӣ? Абурӯсҳо мепурсад. Мега бародари азиз гӯи масъало равонем, ягон пиёла чой бигир, ягон чизак бигиред, хай гирад. Ки хаку одами пулдору молдор ҳамин дастархона ки мебинад, хай челай. Мега ма бояд қатъӣ шиносшам ки бошад. Иншоалло ҷои хуб ёфтам. Баъд бо мепурсад, мега хай ака меҳмони бародари азиз хотири суханат, ма ягон ҷо кор намекунам. Ма як одами бекорам. Лекин ҳамин як масъала қатъӣ доим сари кор дорам. Ҳамин куҷоида ки як пулдор мебарад, занша мегирам. Кори ман гуфтааст ҳамин. Ҳамин куҷоида як пулдор муд ҳаракат мекунам ки зани ҳамро ман бигирам. Инам тари мехӯрам мекардам. Тарафи ҳамон мегӯяд ин худаш ҳамин хел одами пулдору молдору бисёр мақсад чиз. Баъд номи ин одамам адресша медонистад. Ин доштааст, ҳамин адрес доштааст. Номеро медонистааст, номша мегираву мега дар ҳамун як минтақа оли як нафар ҳаст. Дар навбат дар ҳастам хеливу агар алло насиб кунаву ай дунё бигзара, мақсад лангара ҳамҷо мепартоем. Ин мешнававу ягон гапак намегаву нону ова хаяки хӯрда хӯрд дигар худо доно аю баланд мешаву хонаш мерав. Бозу ин ҳама вақт гӯшт намехаридай мега, ҳатто шикамба мехаридай. Шикамбаву почаки нами суп набору ҳамин чизои мақсад арзон. Мерава ду сеткада ҳамин хариде мекунад ки мебара хонаш, занаш бибина ҳайрон мешавад. Мега е мардак, ин чӣ корай? Чӣ ягон хов дидӣ? Ин чхеля мега занак. Мон и гапота дар хов не, дар бедорим дидам. Дар бедорим дидам, инҷа мақсада инҷа бас мақсад чизе ҳаст биё бихӯрем.